ма ба умед ба ёдию умега фотия дорам та бади ма ура дори ма бади ту кира дорам дилам да хидм не дар рӯзои қатид бида месӯза қиматтарин мегуфтам қатид гузарондаги рӯза ҳози фотия дорена чанд қапас туй мекунен чанд қапас аёд мерам дари дил таҳуй мекунӣ барои бачаи холат ки гӯё маҷбурӣ метанад маҷбур бошӣ агар биё майли дилакант ман мерам китобхона ҷои ҳар бор вохӯримон ё универ панҷум этаж якум рӯзи сархиримон кошки намедидам ӯ рӯз дар дилам ҷод намекардам кошки дӯстат надошта фақат ба ҷод намекардам намоён мешидию фотият мекардам барвақт ҳози дигар намегуфтан ченай дунё дар рафт фотия дорум мега қабул карда наметонам қарр мекунаганда знеки задад наметонам ту принцессаи ман амма принсет будам гӯё кори ту қар кардана кори ман гуфтам биё мега фотия дорам майли бира гумшагаранг фотия кунад туи дабуш фатаи рангоранг мега маҷбурум мегум чи ба мега напир сабабша нагӯй чи ба хай биё да мурданам сабабша шавои шашума 28 дига ёд накун чен медони ӯ рафтак дод назан фарёд накун гирияш ҳолям барои дига касе ӯра шод накун ӯра дар роли насиба худ дар роли шон накун туи да даъватам кун вақте туйтон маълум шидак мега бояд ҷидо бошем ира қабул накун ки аввал ҷон буд ҳози тоқа мехонем дар як бино аввал мафтуни нигот ҳози нигом чун нобино аксиям зиёд дид буд ишқи дар дил шид нобуд туюд муборак мегум кала зарди румол кабуд раҳмат барои рӯзои бад аз зиндагӣ такин бунёд дӯстат медорам лек намебахшимат дар дил ҳаёт